як лаҳза бародари азиз, бародари ҷун, барои ободии ҳамин макон, ҳамин масҷиди тоҷмаҳали ҳушёр, як дона лайк дар комментари хоҳистагӣ чиста бинавис: аллоҳумма салли ала сайидина муҳаммад. Як бор ба пайғамбари муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи вассалам як салавот бинавис ва 5 дар дӯстат равонаш кун. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарони аҳли ислом. Аз шумо бениҳоят мо миннатдорем. Пешина навори мондагӣ мо 20 бародаро падешка карданд, блогеро падешка карданд. 10,000 та лайк, 150,000 та просмотр гирифта. ҳар яки шумо аллоҳ розӣ боша. Бениҳоят кори хуб карде, дастгирӣ карде. аллоҳ шуморо дастгирӣ кунад. барои масҷиди мо анча ёрдам шид, маблағу ғалтид. аллоҳ розӣ шавад шумо. آنچه خیری احسانایی که دارین یک سومن باشد یا که دلالت دارین انشاءالله در کانال ها خدا خیر لایک ها میمونین برای آبادی خانه خدا. هرگز خدا شما را خوار و زار نکند.